салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Аввалин навори мо сар мешавад аз пухтани ош. Дар канали мо меҳмон шавед, дастгириро фаромӯш накунед дӯстон. Дар ин ҷо ман зирбак гардозям, пиёз, гӯшт, сабзиро якҷоя карда зирбон дозям. Дар ин дег тухми бедонаро дар об гузоштам ва боқӣ мондаи сабзиро андохтам. баъдан нахӯд меандозам. намак меандозам. баъд 1 литр об меандозам. то ҷӯшидани ин акнун қиммаҳоро мегирам. чеснок меандозам. қимма, пиёз, приправа, зира, қаламфур, намакро якҷоя кардам. барги токро мекушам. барги токро кушода дар патнус мемонам. ва қимма меандозам. ман акнун мисли ҳамин мепечонам ҳамаашро ва бо респон мегузаронам барои кушода нашуданаш. ман акнун ба дег меандозам ҳамаашро. ҳамаашро меандозам 20-25 дақиқа. баъд мепазад инҳо. мана баъди 25 дақиқа пухт қиммаҳо баргои ток. акнун мегирам инҳоро. хеле ки дида истодетон мегирам инҳоро. биринҷи девзира мебошад. дар хонаи мо ошро бо биринҷи девзира мехӯранд. акнун 3 маротиба инро мешӯем. чиркнавич хеле ки рангаш мебурад. баъди 3 бор шустан рангаш дигаргун мешавад. ана дидин дӯстон, рангаш дигар шуд. 3 бор шуштим. акнун меандозем дар дег. акнун ҳамаашро меандозем. андохта шудем. мана обашро ҳам чинд. акнун зира меандозем камтар. гӯшт, чеснок, барги токро дар болаяш меандозем ҳамаашро. ман барои бӯш хушрӯ шудам, таъмаш болаззаттар шудам. якдон қаламфур меандозам. баъдан ҳамаашро андохта шудам дам мекунам. кришкашро мепошам ва дам мекунам. чили 45 дақиқа дам мекунам.
بعد 40-45 دقیقه اکنون آشی ما تیار شد. گروهش را آروم می دهم. چسناک، برگ تاک، گوشت، قلنفور، تخمای بدانه و دانه های انار می جوشم. در همینجا ولاگ ما به آخر می رسد. دوستان دستگیری کردن را فراموش نکنید. رحمت که تا آخر با ما بودید. خداوند یار و مددگارتان باشد. باقی در امان الله باشین دوستانم. میگن سوالی که داشته باشین در کامنتری حتما نویسم. امکان قدر جواب میگردانم دوستان.